Муҳтарам ҷаноби Нанголо Мубумба, президенти Ҷумҳурии Намибия, муҳтарам ҷаноби Олаф Шолц, канцлери федералии Олмон, муҳтарам ҷаноби Антонио Гутерриш, дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид, хонумҳо ва ҷанобон, пеш аз ҳама мехоҳам ба Ҷумҳурии Намибия ва Ҷумҳурии Федеративии Олмон барои баргузории ин чорабинии муҳим дар раванди омодагӣ ба саммити оянда арзи сипос намоям. Саммити оянда на танҳо чорабинии навбатӣ дар рӯзномаи байналмилалӣ, балки фурсати муҳиме барои амалҳои дастаҷамъона ба мақсади ҳалли масъалаҳои глобалӣ мебошад. Аз он бояд ҷиҳати шаклгирии низоми бисёрқутбӣ бо риояи усулҳои заминавии оинномаи Созмони Милали Муттаҳид истифода кард. Ин ҳамоиш ҷиҳати таъмини амнияту субот дар ҷаҳони имрӯза ва барои наслҳои оянда имконият фароҳам оварда, ба ташаббускори баҳри иқдомҳои созанда ва дастгирии ҳамдигар даъват менамояд. Бовар дорам, ки дар ҳамбастагӣ мо метавонем ба натиҷаҳои мусбат ноил шавем. Интизор дорем, ки натиҷаҳои саммити оянда имконият медиҳанд, то мо ҷидду ҷаҳд ва тадбирҳоямонро ҷиҳати вокуниш ба мушкилоти умдаи замони муосир, бахусус масъалаҳои рӯзмарраи рушди устувори кишварҳои рӯ ба тараққӣ, камтараққӣ ва ҷазиравӣ муайян ва ҳамоҳанг созем. Бо наздик шудани ин ҳамоиши муҳим ман аз ҳамаи сарони давлатҳои ҷаҳон даъват ба амал меоварам, ки дар саммити дар пешистода иштирок намуда, дар тасмиму қарорҳое, ки қабул хоҳем кард, саҳми бевоситаи худро гузоранд. Мо бояд ба хотири ҳалли мушкилоти рӯзафзуни замони муосир, аз ҷумла тағйирёбии иқлим, гармшавии бесобиқа, хушксолиҳои пайдарпай, афзоиши офатҳои табиӣ, коҳиши захираҳои об ва озуқа, инчунин таъмини беҳдошт ва сиҳатии омма муттаҳид шавем. Норасоии об бахусус ба сатҳи некуаҳволии миллиардҳо одамон дар саросари ҷаҳон таҳдид карда, ҳамчун монеаи бунёдӣ дар роҳи рушди устувор боқӣ мемонад. Моро зарур аст, ки то ба ин масъала авлавият диҳем ва дар роҳи таъмини дастрасии одилона ба ин манбаи гаронбаҳо барои татбиқи ҳадафҳои созандаи аҳли башар талош варзем. Ман аз сарони давлатҳо ва ҳукуматҳо даъват мекунам, ки дар қабул ва татбиқи санади ниҳоии саммити оянда, яъне даъвати глобалӣ барои амал, саҳми муассир гузоранд. Иҷрои ӯҳдадориҳои ба зимма гирифтаи мо дар таъмини ояндаи дурахшони инсоният нақши муҳим хоҳад бозид. Дар ҳамкории муштарак ва ҳусни тафоҳум мо метавонем ба раванди таъмини сулҳу субот ва рушди устувор дар саросари ҷаҳон такони мусбат бахшем. Аз таваҷҷӯҳатон сипосгузорам.